одина муҳаммад мирзоев 80 сол дорад. ҷуз ин ки ба омӯзиши таърихи водии Вахон машғул аст, барои сайёҳон роҳбаладӣ низ мекунад. ӯро мардуми маҳаллӣ бо эҳтиром муаллим мехонанд, ба хотире ки донандаи таърихи ноҳияи Ишкошим, гӯшае аз Бадахшони Тоҷикистон будааст. ҳоло моро ба тамошои қалъаи қадимӣ мебарад. мардуми Бадахшон онро қалъаи Қаҳқаҳа меноманд, ки шомили ёдгориҳои ЮНЕСКОст. ин қалъа марбут ба Вахони қадим аст, ки дар асри 3 пеш аз милод сохта шудааст. тахмин мезананд, ки онро дар овони сулолаи шоҳони Кушонӣ сохтанд. аз ин ҷо шоҳрои Абрешим, ки Ҳиндустон ва Чинро ба ҳам мепайваст, мегузашт. дар асри 3 пеш аз милод ҳаракати кӯчманчуни тибетӣ ва нирӯҳои ҳарбии чин ба марзҳои давлати Кушонӣ меафзояд. ба ҳар тараф ба чор тараф намоён аст. аз кадом тараф хатар пайдо мешуд, ино пеши рӯи вай гирифтан метавонистан медидан ва мекардан пешгирӣ. ҳокимон барои ҳифзи марзи давлати Кушон ва роҳи Вахон дар соҳили дарёи Панҷ як силсила истеҳкомҳоро сохтанд, ки ҳоло 3 тои онҳо боқӣ мондааст. мо истодем дар баландтарин ҷои қалъа, ин маркази қалъа. чӣ хеле ки гуфтем, маънои худи калимаи қаъқа, маънои қалъа даруни қалъа. мана ҳамин қалъаи дарунӣ, мана девораи қалъаи берунӣ, мана ин бо тарафи ҷануб қатъи ин тарафи меравад. санъати қалъасозӣ дар асри 3 пеш аз милод ба дараҷаи ҳайратовар рушд кард, ки омӯзиши девору манораҳои қалъаи Қаҳқаҳа намунаи аз он аст. мана ҳамин бо хишт ҳамроҳ кардани каву алафи дигар маънои ҳамине дорад, ки хишт сахт меёд. не мана ин аз ҳамун асри 3 пеш аз милод то имрӯз омадааст. сохтумонҳои он давраро то овони асри 20 мардуми ду соҳили Панҷ барои ниёзҳои худ истифода мекарданд. ина ҳамин ҷо дар байни дарё, аз дарё як кӯприк мегузашт. ин кӯприк то аввалои асри 20 вуҷуд дошт. дар бораи ин маълумот гирифтагӣ дар таърихи аст. дар овони шӯравӣ бӯстоншиносон ба маҳалҳои марзии Тоҷикистону Афғонистон роҳ намеёфтанд. аз ин рӯ ёдгориҳои таърихи ин ҷоро кам омӯхтанд. академияи улуми Тоҷикистон мехоҳад пажӯҳишҳоро дар мавзеъҳои таърихи Бадахшон оғоз кунад. ҳудуди Бадахшон имрӯз яке аз бошишгоҳҳои ориёҳои қадим дониста мешавад. мардуми ориёи Нажод ба сабаби сардии ҳаво ин мавзеъҳоро тарк гуфта ба тарафи Кобул ва Ҳиндустон муҳоҷират карданд. соҳибони қалъаҳои амсоли Қаҳқаҳа аз пайравони оини маздоиянд, ки то асрҳои миёна муқовиматҳои худро дар ин ҷойҳо бо истилогарон идома дода, аз онҳо дар таърих сиёҳпӯшон ном бурда мешавад. муқовимати сиёҳпӯшон бо қудратҳое ки мехостанд дини исломро ба ин сарзамин биёранд, ба хотири ҳифзи оини қадимаи худ будааст. соли 729 сайёҳи хитои хои чао вақте ки аз ин ҷо мегузарад, ба қайд даровардааст, ки дар Вахон байни тибетҳо ва байни арабҳо ҷанг рафта истодааст. баъд вақте ки арабҳо ғалаба карданд, сиёҳпӯшҳо аз паси Ҳиндукуш рафтанд. деҳаи намадгути ноҳияи Ишкошим аз марҳилаҳои гуногуни таърихӣ 17 ёдгорӣ дорад. номи деҳа бархоста аз калимаи наматагата аст, ки макони зиёрату ибодат маънӣ мешавад. мана хеле ки мебинем дарозии қалъа хела ягон масофати умумии вай 650 метр дарозӣ дорад. паҳноӣ ба ҳисоб меонад 200 метр ба ҳисоб гирифта шудааст. 56 манора дорад. дар вақташ 3 дарвоза аз тарафи шарқ, аз тарафи ҷанубу ғарб, аз тарафи шимолу ғарбӣ дарвоза доштааст. мана 3 та дарвоза дошт. яке аз дарвозаҳо манораи вай ҳанӯз мана муҳофизат ёфтааст. амаки Одина Муҳаммад бо вуҷуди кӯҳансолӣ ва бемадорӣ тамоми гӯшаҳои ин ёдгориро, ки ҳар гӯшаи он дар баландии гуногун воқеъ аст, мепаймуд ва вақте бозгашт эҳсос мекардем, ки бар тавонои ӯ сайёҳати имрӯза чизе ба тарафи беҳизам кардааст. ба пиндори ӯ ин ангезаи донистани таърих аст, ки руҷӯбарон моро тавонманд месозад.